ба китобхонаи муассисаи давлатии телевизиони Сафина имрӯз боз як китоби нодире бо соядасти муаллиф ворид мекунем. инак ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи давлатии ба номи Абу Абдулло Рӯдакӣ, устоди ҳунар Саидқул Билолов бо китоби «Дарё туи, дарё манам» меҳмони барномаи мо гардиданд ва инак муаррифии ин китоб дар барномаи Соядаст. муаррифии китобҳо, тарғиби асарҳои нав ба табрасидаи адибон, намунаи эҷод аз як китоб дар барномаи Соядаст. ташрифи адибон, суҳбати ҷолибу самимӣ ва бо Соядаст, пешниҳоди як китоб ба китобхонаи мо. бо орзуҳои нек ва умедҳои сабз. Соядаст аз телевизиони Сафина. китобе ки ман чоп кардам тариқи адвор аст асосӣ. барои мактабҳои мусиқӣ, муассисаҳои фарҳангӣ, консерваторияи миллӣ, барои мактабҳои таҳсилоти умумӣ ҳам ин заҳмати як умраи ман аст. дар ин ҷа ба 50 шеъри устод Бозор Собир ман оҳанг бастаам. якум сурудирам ки вақте ки ман соли 1982 эълон карданд ки дар ба ансамбли давлатии Шашмақом овозхон қабул мекунанд ва ман ҳамунҷа якум суруди ҳамун устод буд. дар ин замин монанди ман ошиқ намеояд дигар, биншин ба рӯи чашми ман лоиқ намеояд дигар. ин аввалин сурудои ман буд ки тариқи ҳамин суруд ман аз озмун гузаштам ва баъд ман ошиқи шеъри ӯ аст. ин меҳру муҳаббата дар дили ман нисбат ба шеъри устод Бозору лоиқу устод Гулрухсор муаллимаи адабиёт бедор кардааст. муаллимамон Адолат Назарова, Насриддинова буд ва дар дили мо шеърои ҳамин устодоро медод ки аз суд кунем. ҳамин меҳру муҳаббат буд ки имрӯз ман ба 50 шеъри устод Бозор Собир оҳанг навиштаам ва ина шеър вақте ки тариқи овозхону оҳанг месароянд онро тезтар ба дили мардум ҷо мегирад. баъд сарҳадҳоро убур карда меравад. мо чанд вақт пеш дар рӯзои фарҳанги Тоҷикистон дар Эрон, давлати исломии Эрон будем. дар ҳамунҷа ман як суруди машҳуре ки дар инҷа ҳама кӯдакои мустафидону ҷавоно ҳама нағз мешиносанд, пазироӣ кардан, унро ворисон ном дорад. асоси ҳама аз хуни сиёвуше мегӯянд. ҳамин суруда вақте ки ман хондам, аз мусиқаш сар карда мардум чапак зад. ва дар ин ҷа ин илму ва фарҳангу санъати мо бисёр муштарак аст, диномошон ва барои ҳамин дар як шеър устод Бозор Собир тавонистааст ки тамоми таърихи халқи тоҷика гӯё гунҷондааст. агар ина дар мактабҳои таҳсилоти умумию умуман муассисаҳои фарҳангӣ ҳамина аз худ кунанд, агар омӯзгоро ҳамина ҳар як мисраша тафсир кунанд ба талабаҳо, ӯ бевосита аз таърихи халқи худ огоҳ мешавад. аз хуни сиёвушем, ҳамхуни сиёвушем, аз ҷомасафедонем, ҳар ҷома намепӯшем. ҳар як мисраи ин як саҳифаи таърих аст. якчанд рӯз пеш китоби тоза эҷоди устод Саидқул Билолов бо унвони «Дарё туи, дарё манам» бар ашъори устод Бозор Собир рӯи чоп омад ва ин китоб ҳамчун як дастурамали таълимӣ ба хонандагон, ман ба мактабҳои олии мусиқии касбӣ пешниҳод мегардад ки албатта ин як дастоварди хеле бузург ба ҳисоб меравад. ва ин китоб дар консерватория аз тарафи мутахассисон мавриди муҳокима қарор дода шуд ва ба
ин китоб ва унвони ин китоб ва он асарҳое ки устод ҷамъоварӣ карданд, эҷод карданду сабти нота карданд, баҳои хеле баланд дода шуд. ва воқеан эҷодиёти устод Саидқулӣ Билолов хеле васеъ аст, доманадор аст. устод дар ҳамаи самт, дар ҳамаи жанрҳо эҷод карданд ва эҷодиёташон чӣ дар мусиқии суннатӣ бошад, чӣ дар равияи мусиқии халқӣ бошад, чӣ дар мусиқии академӣ бошад, эстрадӣ бошад, дар ҳамаи ин таронаҳои устод садо медиҳанд ва он кас тавонистанд ки дар ҳамин ҳама самтҳо як эҷодиёти хешро устуворона пешкаши тамошобинон гардонанд. ва китобе ки имрӯз манзури хонандагон пешниҳод мегардад, ба ҳамагон маълум аст ки устод солиёни дароз бо устод Бозор Собир як ҳамкории эҷодии хеле зич доштанд ва ин ду устод дар давраи соҳиби истиқлолии кишвар бо таронаҳои хеш, бо суруду оҳангҳои хеш тавонистанд ки мардуми моро ба ваҳдату якдилӣ, ба ватандӯстӣ, ба далерию шуҷоӣ даъват кунанд. ба ин китоб раиси иттифоқи нависандагони тоҷикистон, барандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Абу Абдулло Рӯдакӣ, шоир Низом Қосим сарсухан навиштанд ва аз ҳамкориҳои ду марди истеъдоду ҳунар, барандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Абу Абдулло Рӯдакӣ ва ордени Ситораи президент, шоир Бозор Собир ва ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Абу Абдулло Рӯдакӣ, Саидқул Билол гуфтааст. ӯ менависад онҳо ду дарёянд ки пуртуғёну хурӯшон ба ҳам омадаву баҳри пургавҳаре шуданд ва сайри он кардану дурдонаи дилхоҳи баҳра ба каф ба соҳилаш расидан бе умқи табу назару ҳиммат даст нахоҳад дод. ҷои тааҷҷуб нест ки ин дилҳои қарин ва қаринҳои дил солҳои зиёд бо ҳам буданд, дунёи ҳамдигарро бо розу ниёзи созу овози гуворо зебуфар бахшиданд ва чанде аз ҳосили ҳамдамиашону ҳамғамиашон ба созандагиашону барозандагиашон тавассути ин маҷмӯа пешкаши ҳаводорон мешавад. ҳамкории шоирону оҳангсозон дар Тоҷикистон собиқаи зиёд дорад. аз солҳои 40-у 50-ум устодони адабиёти мо Лоҳутӣ, Турсунзода, Миршакар, Боқӣ Раҳимзода, Шукӯҳӣ бо оҳангсозони бисёр машҳурамон Зиёдулло Шаҳидӣ, Ёқуб Сабзанов, Шарофуддин Сайфиддинов ва дигарон ҳамкориҳои зиш доштанд ва то имрӯз сурудҳояшон вирди забон аст ва зеби маҳфилу маъракаҳои мо. ин анъана мин баъд ҳам идома ёфт ва хушбахтона дар солҳои 80-ум шоирони мо бештар ба жанри суруд рӯ оварданд ва оҳангсозону овозхонҳое рӯи кор омаданд, рӯи саҳна омаданд ки шеърро бисёр нозук мефаҳмиданд ва бо зарбу бо тақтеҳои тоҷикӣ онро ба адвор кашида метавонистанд. ва яке аз моҳиртарин чунин овозхонҳо ва оҳангсозон Саидқул Билол аст. ӯ сурудҳои зиёде навиштааст. ба ашъори тақрибан ҳамаи шоирони тоҷик, ҳам классикон ва ҳам муосирон сурудҳои зиёди дилрас навиштааст. лекин дар ин байн ҳамкориаш бо устод Бозор Собир мавзӯи гуфтугӯи алоҳида аст. Саидқул Билол як нафари бисёр нозукбин, нозукэҳсос ва бисёр аз адабиёти мо, аз таърихи мо огоҳ аст ва ин ҳама имконият додааст ки ӯ ба умқи шеърҳои
بسیار بلندمضمونی استاد بازار برسد و حتی شعرهایی را روی ادوار بیارد که در نظر اول هیچ امکانی به آهنگ در آوردنشان نیست. در اینجا سر میشد از سرود واریسان حالی گفتم. دویمش تاجیکستان زنده باد. سومیش اون تاجیکستانی که یک دو سال پیش به فکرم در آزمون تاجیکستان وطنی عزیزی من همونجا و یک پسرچه پاکستانی خواند. همین خیلی خوند که من خودم هم حیران شدم. اینو ببینید که یک ملتی بیگانه گوییم همین در دلش جوش است. همین من نگفتم اونا خوان، خودش گرفته تیار کرده است و میدونم فکر میکنم که همین سرود با پاکستان هم علاقه میرود، عبور کرده سرحد میگذرد. همین بچه البته میگویم برای چی جای دویم گرفتی، همین سرود میخواند، از صدقاً میخواند، فهمیده میخواند. و دیگرش کتاب تاجیکان بینید. کتاب تاجیکان این سرود عمومی است، انسامبل دریا میسراید. در اینجا حال در این ترغیبات کتاب تاجیکان با وجود غفورов حال سر نشده بود، لیکن این شعر علاقه استاد بازار نوشته بود و ما آهنگ بستم را. توتیان خوشزبان دهلوی رنگ توتی کرده شعر پهلوی، شش مقام و صوت نوروزی عجم همچو یک مشت عجم را کرده جمع. ما بماند صاحب و نقش شهاب تاجیکان، ماند آویزان به دیوارش رباب تاجیکان، دست بر دل با کتاب تاجیکان سوگند خورد، تکسری تاجیکان باشد کتاب تاجیکان. این بینید که پیشوای ملت سرور دولتی ما همین کتاب مقدساتش دانسته برای هر یک عائله تاجیک اینا تحفه کرد. این سرودها یک قسمش پیش است، من بخشیده شده است به وطنداری، تاریخ ملت، فرهنگ، زبان. در اینجا زبان مادر شعری مشهور استاد بازار ما آهنگ بستگیم. هرچند این شعری آزاد است، شعری سفید هم میگن، شعری نیمایی هم میگن. برای این آهنگ بستن بسیار مشکل است، لیکن من کوشش کردم که آهنگ او را یابم. یا که شعرهای سفید دیگر مثال نسبت به طبیعت زیبای تاجیکستان، این کوه لاله گردن مانند دلبر من، از موج لاله خونی گرمی زنانه دارد. این دره چکن پوش سرخیده تا بناگوش شرمی زنانه دارد. یک عباره دره چکن پوش ببینید تاجیکستان چقدر زیبا است. این گویا که کرته چکن از همین طبیعت همین دیده دخته باشند. بعد سرودهای عمومی هست اینجا، سرودهای کاخ نوروز این بخشیده شده است به همین کاخی که کاخ نوروز برای گشاده شویش نوشتیم، سرود گروهی است. بعد نوروزی عجم بوی بهار میرسد، نوروزی بزرگ حصار شادمان. و بعد میگذرد با سرودهای یکه. و در اینجا دو شعری که شاعران ما نوشتن، یکیش استاد گلرخسار و دیگرش آذرش، اهدا به استاد بازار، منم با اونا آهنگ بستم و در اینجا جای دادم. این 52 سرود می شود علاقه. من فکر میکنم این کسی که این اگر ادوارم نداند، اگر همون شعرهایی که من انتخاب کردم با آهنگ بستم، همون شعر علاقش خواندنش ده یک دلش
агар алам дошта бошад гиря мекунад, агар хурсанд бошад механдад. дар инҷа бинед ки ҳамун олучаи латадор буд модари ман ҳаст, ё ки аз хоки ватан гӯри падар дар дили ман монд, модар чу мазори лаби ҷар дар дили ман монд. ин худаш оҳанг дорад алака. аз рубоиҳои устод Бозор ман интихоб карда сурудҳои зиёдеша навистам. инҷа дар гулдастаи ту, чанори садсола, он сурудҳо. баъд ман кӯшиш кардам ки дар ҳамашам набошад, як қисми ҳамин китобода як дар муқовамаш як киссача вай кардем. дар инҷа ҳамон қариб таги 45 суруде ки дар хазинаи тиллоии радио сабт шудаанд, дар хазинаи тиллоӣ ҳамин сурудҳоро бо номгӯи ҳамин мундариҷаи ҳамин китоб ҷо додем ки дар инҷа вақте гӯш кардан дар компютер матни сурудҳо ҳам дар бараш мебирояд. агар касе ки ягон душворӣ бошад, агар ягон калимаро нафҳамад, дар инҷа яклух шеър мебирояд. ман ҳамқадар армағони беҳтарин ба мардуми тоҷик ва ба олами савту сурудгӯим хато намекунем. ин ду мард гӯё ки ду дарё, ду шахси дилдода, ду ошиқи беқарор ва пеш аз ҳама ба ҳамдигар ба воситаи шеъру сухан ва мусиқӣ пайванд шуданд. гӯё ки шеърҳое ки устод Бозор навистааст барои сайқул пеш аз ҳама ба сухан аҳамият метиҳад ва оҳангашро аз маънии сухан дар меёбад. китоби дарё тӯи дарё манам ин бисабаб не. як дарё агар ҳунарманди маҳбуби мо Саидқул бошад, дарёи дигар шоири маъруф Бозор Собир аст. чун китоб дар шакли адвор нашр гардидааст, дастовези таълимиест барои муҳассилини коллеҷ ва мактабҳои олии мусиқӣ, ҳамчунин барои овозхонҳои касбӣ. муҳаррири мусиқии китоб Бахтовар Давлатов аз шогирдони асили ҳунарманди халқӣ Саидқул Билолов мебошад, ки дар тайёр кардани адвор ҳамкорӣ карданд. аслан иҷодиёти устод Саидқул Билолов як паноҳияшон хеле васеъ ҳастанд, беохир ҳастанд. аввалаш ҳам маълум не, охираш ҳам маълум не ки дар куҷо тамом мешавад. ин яке аз қисмҳои иҷодиёти устод Саидқул Билолов ки бар ашъори Бозор Собир буд. дар китоби дарё тӯи дарё манам ҳамон оҳангҳое ки устод рӯи коғаз оварда буданд бар ашъори Бозор Собир эҷод шуданд. ҳамагӣ сурудҳо ба қисмҳо ҷудо шуданд. яке аз аввал сурудҳо бо клавир дар мубайн омадааст бо ансамбли дарё ва дигар ансамблҳо дар якҷоягии сиюитаҳо ва дар охир омаданд сурудҳо бо ҳамовозии ансамбл ва якахонон. бисёртар аслан устод дар ҳамаи жанрҳо суруд нависонданд. дар ҳамаи жанрҳо, махсусан аз хуни сиёҳушем ки имрӯзҳо дар байни хурду ҷавон, аслан мо худам хурд будем ки ҳамин чизҳоро мешунидему, медем, устодро аз ҳамон хурдӣ мешинохтем, эҷодиёташонро дар байни мардум бениҳоят машҳур ҳастанд, маълум ҳастанд оҳангҳо. ва ҳангоме ки устод ин корро барои ман пешниҳод карда буданд, ман инро бе ягон чунучаро ва бо ифтихор қабул кардам ки устод Саидқул Билолов инро ба ман пешниҳод карданд. ва ман ҳар гоҳе ки инҳоро рӯи нота меовардем, ҳатман аз назари устод мегузаронем ки мабодое ки ягон ҷош агар хатогие бошад, устод бо ислоҳ карда медодам, мо аз сари нав бо коркар мекардем. мо ин корро давоми ҳамагӣ 1.5 сол, 1 солу 6 моҳ, 1 сол то қариб ки таи 2 солу чӣ қадар кашид, 2 солу чанд моҳ кашид эҷодиёти устод ва муҳимтар аз ҳама як маҳсули хуб барои насли оянда гузошт. дар китоб ҳамчунин андешаҳои доктори илмҳои санъатшиносӣ профессор Фароғат Азизӣ низ ҷой дода шудааст. ӯ менависад ки сурудҳо аҳамияти бузурги шаҳрвандиву ватанпарастӣ доранд ва ҳамзамон онҳо инъикосгари фалсафаи ҳаёт, табиат, суннату одот, боигарии ботини инсон ва рафтору гуфтори ӯ буда, доираи бемаҳдуди ишқи инсонро нисбат ба авлод, ватан, табиати кишвар ва дигар падидаҳои муқаддас нишон медиҳанд. мо шоҳиди он ҳастем ки дар тамоми чорабиниҳо ин сурудҳо садо медиҳанд. ин сурудҳоро донишҷӯён, ҳунармандони ҷавон, ҳама ҳунармандон қариб ки иҷро мекунанд. ва хусусияти дигари ин китоб дар он аст ки дар ҳамаи жанрҳо
мутахассисон метавонанд ки ин китобро истифода баранд. яъне ки ин эҷод танҳо дар як самт нест, яъне самтҳои гуногунро дар бар гирифтааст. яъне он асарҳои интихоб шудааст дар он ҷо ки бо оркестри симфонӣ садо додаанд, маҳз барои оркестри симфонӣ, барои хори театр, барои солистони театри опера ва балети ба номи устод Садриддин Айнӣ, ё ин ки барои сарояндагони анъанавӣ, барои сарояндаҳои эстради махсус эҷод шудаанд, ё асарҳое ҳастанд ки бо оркестри асбобҳои халқӣ иҷро карданд. ҳама ҳамин хелҳои жанрии мо метавонанд ки умуман намояндагони ин жанрҳо аз ин китоб баралло истифода баранд. Саидқул Билол аз аввалин оҳангсозоне ҳаст ки шеъри озоди моро ба оҳанг даровард, шеъри нимоии моро ба оҳанг даровард ва ягон зарра шикасти мисраҳо ё шикасти мазмун ё шикасти маъно дар ин сурудҳо эҳсос намешавад. ҳама яклухт, ҳама пайванд, ҳама зебо ва ҳама дилрас сурат гирифтаанд. ин ҳама чунон ки гуфтам, аз як ҷониб агар аз шеърҳои бисёр зебошаклу амиқмазмуни устод Бозор Собир бошад, аз ҷониби дигар вобастаи оҳангҳои бисёр тоҷиконаи Саидқул Билол аст ки маҳз барои ҳамон шеърҳо, барои ҳамон пораҳои манзум эҷод шудааст ва дар онҳо тамоми хислатҳои сухани тоҷикӣ, хислатҳои суруди тоҷикӣ, хислатҳои задаҳои маънии тоҷикӣ ба назар гирифта шудаанд ва ин албатта аз оҳангсоз бисёр заҳмати зиёд металабад. осонтар он аст ки таронаҳои сурудбобро, шеърҳои сурудбобро ба оҳанг дарорӣ ва зудтар аз ҷониби шунаванда истиқбол ва қабул мешаванд. лекин Саидқул бо роҳи душвортар рафтааст. на дигар хирмани гандум, на дигар хирмани моҳам, ба ҳаво тӯдаи абрам, ба замин тӯдаи коҳам. тирамоҳам, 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 ҳама зардам, ҳама гардам, ҳама дардам, ҳама сардам. агар аз шабоҳати дигари маънавияшон бигӯем, метавон аз мактабдориву шогирдпарварияшон ёд кард. аввалан эҷоди намунаҳои беназири шеъру суруд, сониян доираи васеи алоқамандонро ба ин мактаби ҳунарӣ ҷалб кардану ба онҳо амалан фаҳмонидан ки асари воқеии адабиёту санъат чист, баъдан ба онҳо ҳарф ба ҳарфу нота ба нота омӯхтани рози сухани баланду мусиқии дилписанд, заҳмати ҷонкоҳу шӯҳратафзои ин ду абармарди адабу ҳунар аст ки бояд таҳқиқ ва дар кори бедариғи адабиву ҳунарии ояндагон истифода бишавад. лаҳзаи дур нашудан аз ҳамин эҷодоти ҳамин шоири маъруф Саидқулро водор кардааст ки баъзе шеърҳое ки бисёр ба забони модарӣ, ба ватан аст, ба махсусан худшиносию худогоҳӣ бисёр мардуми моро талқӣ мекунад ва огаҳ мекунад ки тоҷик кисту Тоҷикистон чист. ин аллакай хоҳӣ нахоҳед ба дили ҳар як шунаванда, ҳар як гӯшкунанда ҷо мешавад. суруде ки ба дил панҷа мезанад, одама водор мекунад ки як бо фароғат, бо дили бисёр равшан гӯш кунаду ҳаловат барад. ин ҳамун суруде ки аст ки ҳам шеър, ҳам оҳанг, ҳам садо ба ҳам тавъам бошанд ва ба ҳамдигарро пурра кунанд, касро роҳату фароғат бахшида тавонанд. ин чиз бо вуҷуди ин водор кунад ки дӯст доштан чист? дӯст доштани ватан, модар, ёру диёр ё дар ишқ худро пайдо кардану ифшо кардан дар кадом поя аст? аз ин ҷиҳат вай
دریا توی دریا منم این یک دریای بسیار روان و پراهنگ و دلرسی دو مردی بزرگ است. چقدر شعر یک نفر و آهنگ یک نفر رو شعر و آهنگ خلق نموده و ملت رو همسرا و همصدا کردند. اینک آن همه منظوری صاحب دلان است تا که بار دیگر به این فکر و ذکرها بیاندیشند. این کتاب هدیه به استادان و شاگردان درگاه‌های فرهنگ است تا که با شعر و آهنگ بلند ذوق‌های بلند بپرورند. پیشکشی همه ما شوقمندان است که پرچم شعر و سرود بلند ساده و آزاده ملی را در گوش ذوق‌ها طنین انداز و لیوای محبت و صداقت به خلق و دیار را در فراز دل و جانها سرفراز بداریم. سرودهای تاجیکستان، زبان مادری، پیشوای ملت، از همین گونه شعرهایی هستند که اگر بار اول خوانی هیچ گمان نمیکنه که اینها را آهنگ بسته و با آهنگ سرودن ممکن باشد. لیکن امروز آنها در قطار ترانه های دیگری استاد بازار با آهنگ های سعید قل از محبوب ترین سرودهای مردم ما شدند. و امروز که این همه ترانه ها، البته گلچین همه آن ترانه ها، خود ترانه ها خیلی زیادند، گلچین آن ترانه ها، گلچین آن همکاری های پربار در شکل کتاب منظوری مخلصان شده است و من گمان میکنم که بسیار کاری خوب است، بسیار کاری خوب است. هم این سرودها جاویدانه میمانند در ادوار و هم توسط این کتاب منظوری مخلصان بی‌واسطه، شاگردان مکتب‌های زیاد موسیقی، آموزشگاه‌ها، دانشکده صنعت و کنسرواتوری ملی میشوند و من باور دارم که اکثر این سرودها ورد زبان خوانندگان این مؤسسه‌های تعلیمی فرهنگی خواهند شد و با دیگر آهنگسازان و دیگر شاعران هم ضمن بررسی این کتاب، ضمن مطالعه این کتاب آرزو میکنیم که چنین همکاری پربار داشته باشند، با شعر همدیگر همین خیل عمیق فرو روند، با آهنگ همدیگر همین خیل عمیق فرو روند و برای امروز، برای فردا ترانه های ماندگار ایجاد کنند. مقاومه این کتاب را باشد همکار من یک رسام ورزیده تلویزیون تاجیکستان سلیمشاه پیرمشویف کشیده است که بسیار یک образ بسیار زیبا را آفریده است. نام کتاب دریا تویی دریا منم. این از یک شعر استاد بازار صابر گرفته شده است که دریا تویی دریا منم، دنیا پر از آب است، عاشق تویی عاشق منم، دو دیده به خواب است. در همینجا آمده است این دریا خطی که من شعرها آمده است، اینجا در آهنگ آمده است و دریا شده در اینجا کلیت اسکریپت را کشیده است که و بسیار یک معنای بزرگ دارد. کتاب با سویدست مؤلف هنرپیشه خلقی تاجیکستان برنده جایزه دولتی به نام ابو عبدالله رودکی سعید قل بلالов به کتابخانه مؤسسه دولتی تلویزیون سفینه تقدیم کردید. از ازل شعر نبود، شعر حضرت زردشت برآورد که او اولین شاعر پیغمبر و پیغمبر شاعر بوده است. شعر او شعله آتش، آتشش شعله شعر، سرخی روی عجم همه از سرخی اوست. شاعران را مسپارد نبوسیده بخار